ассалому алайкум дӯстони азиз, хонаи фурӯши имрӯзамон дар тарафи Гипразем, кӯчаи Бурбадда ҷойгир мебошад. Аз ин тараф бозори Вориси Сомон, мактаби 91, деҳқонбозори Гипразем, аз ин тараф заправкаи Тоҷирон. Хонаи фурӯши имрӯзамон дар мана ҳамин минтақа ҷойгир мебошад. Бисёри бад гап мезанем, рафтем. Аз ин тараф мо омадем ва марҳамат худи бинои истиқоматӣ ворид мешавем. марҳамат дӯстони азиз, худи хонаи фурӯшӣ. Дар ин ҷо ҳоҷатхона, ҳаммом, ин гардироб, якум ҳуҷра, дуюм ҳуҷра ва ошхона. Аз ҳоҷатхона ва ҳаммом шурӯъ мекунем. ду хонага кардагианд бо масоҳати 42 метри квадратӣ дар сеюм ошонаи бинои новостройка. Худи бино аз 6 ошона иборат мебошад. Лифт надорад, теғ паспорт дорад. хона фавран срочно фурӯхта мешавад бо тамоми чизу чорааш бо нархи 550 000 сомонӣ. боз савдо мешавад барои харидорҳои аниқ. рақамҳои соҳиби хона дар рӯи экран. ватсап доранд аз номи канали Дом Тиҷей. Барои маълумоти бештар занг зада пурсон шавед. дар наздикии хона ҳама чизҳои даркорӣ қарор дорад дӯстони азиз, аз ҷумла якчандта мактабҳо, боғчаҳои кӯдакона, масҷид, бозорҳо ва ғайра. тирезаҳои хона бошад, тарафи қафои биноро нигоҳ мекунанд. ва ба ҳамин навор мо ба анҷом мерасад. раҳмати калон ки моро то охира тамошо кардем. барои реклама ба рақамҳои 927 1455 15 дар ватсап ё ин ки телеграм муроҷиат кунед. то боздид барори кор, худо нигаҳбон.